Ҳамин фармона иҷро мекунанд, валлоҳи қасам, ай беномусишона. Майли, хафа, мо мерем, модарошона таҷовуз мекунем, ҳичи гап не. Бисмиллаҳи валҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу аля расулиллаҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам, амма баъд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарон ва хоҳарони азиз. Бародарон, имрӯз ҳамин видео хусусан барои оне ки то ки бародарони мо нигоҳ кунанд ва як каме нангу номуси онҳо, шарафи онҳо болотар шавад. Бародарони азиз, ҳамин одамо намедонанд, ки вақте ки бо ман суҳбат мекунанд, суханони онҳо сабт мешаванд. Ва иншааллоҳ, баъди ҳамин видео ду гап мешавад. Якумш, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мефаҳмад, ки мисол шахсоне ки ҳамин қонунҳоро қабул мекунанд, дар ҳақиқат мегӯянд, ки ин кори мо хатоае, чунки баъди як хел ҳамин рейдҳо шояд ягон амалҳои нохуб шавад, чунки мо тоҷикон бисёр бачаҳои бонангу баномус зиёд дорем, алҳамдулиллаҳ. Ва дуюмаш, шахсоне ки камака ки мисол нангу номусшон мисол каманд, баъди ин видеои ҳамин Усмон нангу номусшон дар дараҷаи боло мехезад, иншааллоҳ. Бародарони азиз, пеш аз оне ки ман сар мекунам, ба шумо мехоҳам як чиза хотиррасон кунам, ки соли гузашта дар шабакаҳои интернет флешмоб буд, ки миллати тоҷик ноэътирозии худшона баён мекарданд ва дар пеши камера мегуфтанд, ки ман фалонӣ фалонӣ аз ин қонун норозӣ ҳастам, яъне аз рейдҳои сатру ҳиҷобу дигару дигар. Ва чандин шахсон, яъне блогерон пайдо шиданд, гуфтанд, ки дар Тоҷикистон рейдҳо, ин амалҳо нест. Яке аз онҳо Садои Умед буд ва чандин касо ва ҳамин Усмон, яъне Тоҷикон Шоу. Ва ба шумо мехоҳам, ки видеои ҳамин Усмона, яъне Тоҷикон Шоуа, бимонам. Бародарҷоно, медонам, шумо дар ким кадом минтақаи дунёен, интернетон да чиво ба қувватае, ки қонуну гапу хабари ҳама чира шумо пешакӣ хабардор мешен, гарчанде дурӯғам бошад. 2 сол шид дар дохили кишварам, ина ришим ба ҳама маълумай. Бисёрам бародарое, ки айма дар ришошон дирозай, бисёрам хоҳарое, ки сатр мепӯшанд, мегарданд. Ҳами қашид мегардам, надидам, ки як кас аман кунанд: чува ту риш дорӣ ё чува ту сатр мепӯшӣ? Биё, ҳами гап хабари дурӯға пропаганда накунем. И хеле тема нестай, ман надидам ҳами темара, намедонам. Ака, аввалаш, ки шеф марди Аллоҳай, шахсияти бузургай, итари қонунҳоро ҷорӣ намекунад аз барои Аллоҳуш Худованд. Бародарони азиз, вақте ки ин видеоро дар шабакаи Инстаграм Усмон мондак, миллати мусулмони тоҷик хеле гапҳои, яъне ки гапҳои нохуб нисбати ҳамин Усмон заданд, ҳақоратҳову дигар дигар гапҳо. Ва ин Усмон комментарияро маҳкам кардагӣ буд. Тақрибан як ҳафта ё ки 2 ҳафта одамо наметонистанд дар таги тамоми видеоҳои Усмон, дар таги видеоҳои наваш комментария нависанд. Ва барои ҳамин, бародарони азиз, ман хусусан ба ҳамин блогерҳои занг мезанам, ки ҳамин амалҳоро дар вақташ карданд, баромадан гапҳои мо мусалмонҳоро рад карданд. Ва бародарони азиз, ман ҳамин суҳбати моро ки ба шумо мемонам ва бахшиш, узр, каме ҳақоратам аст аз ҷониби бародарамон Усмон. Иншааллоҳ, ки умедворам, ки ҳар яктаи шумо мефаҳмед. Бародарон, ин видео бояд хела ба хела одамо рӯӣ карда шаванд, чунки бисёри мусалмонони тоҷик бояд ин видеоро бибинанд, чунки Усмона бисёри одамо мешиносанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум, Ислом. Расиди уже хонада? Хуб, 100%. Бародар, дар масъалаи Усмон ма занг задесам, гӯё ки менеҷери Усмони, не? Мегӯм, ки дар масъалаи Усмон занг задестам, гӯё ки менеҷери Усмони дар масъалаи реклама, яъне менеҷер, гӯё яъне менеҷер охи. Хуб, ман, бародар, дар масъалаи Усмон як видео кардестам. Бояд пеш аз оне ки ман ми видео дар шабакаи интернет мепартом, ай пешиш бояд бигзарам, қатиш гап занам. Барои ҳами ман номероша кофтесам, мешавад, ки бугӯиш мада занг бизана ё ки номерои дастиша бути, ман зангш бизанам, қатиш гап занам, то ки ман мисоли гап ба наган, ки ай пеши мо нагзаштӣ, мо да занг назадӣ, дигару дигар. Як хатогӣ дорам, ин хатогиша ҳамчун як мусулмон бояд ма бирасонамш, бугум: бародар, ҳамин хатоай қабул дорӣ ё ки не? Тамом. Акаҷон, ҳамун видеое ки мекунем, кадо чи авай WhatsApp да Viber да ё имо да ма дар Мо видеоро роӣ намекунем ягон кас. Ами, яъне ки мегум, ки чернить кардани ҳамун Усмона, яъне фаҳмидеста, яъне ки пас задани Усмона, ин ҳамин қадар мегум. Ту ҳамина метавонӣ ки гапҳои маро бирасониш дар одам. Нахоҳа ки мисоли гап авторитетиш пасидан, мақсад ай пешиш мегзарам, тамом, қабул куна, қабул куна, қабул, мисоли гап қабул ки накуна, хай, ман айқиби зиндагӣ худам мешавам. Барои ҳамин ман номероша наёфтум ки ба тура ма занг задесам. Кори ту фақат ҳамин озамие ки зангш бизанӣ, бугӯ ки ҳам як бародар занг задесай, пеш аз оне ки видеоро дар ютуб ё ки дар интернет мепартоя, занг бизана ё ки не, ё ки номерома битеш, занг бизана, мақсад. Бале, дар видео пастш мезанам. Барои ҳами яъне ки пешакӣ мегӯм ки ай пеш гузарам, қатиш гап занам, оё розӣ мешава ё ки розӣ намешава, фаҳмидӣ? Хоб. Салому алайкум, Ширина. Салому алайкум, Усмон. Мешава, алҳамдулилла. Сози хуби, Усмонҷон? Шекер, 100%, брат. Ман нафаҳмидам, ту чӣ видео мекунӣ дар адреси мо, дар колодец мепартоимон ё дар осмон мебардорӣ? Не, дар колодец намепартомуд, бародар. Просто ки дар иҷа як хатогӣ ай, ҳамин хатогита гуфтам ки пеш аз оне ки ман видеоро мекунам, дар худат бирасонам. Қабул мекунӣ ё ки қабул намекунӣ? Чӣ хатогӣ ман? Дар ёду даста ки видео кардагӣ будӣ, гуфтӣ ки шумо дар ким ки ҷоин, хабарҳоро якм мефаҳмену дигари дигар. Дар ёду даста? Ма, бародар, гӯш кун, МВД занг задам, КГБ занг задам, Кумитаи дин занг задам, дастгоҳи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон занг задам. Ай беғази Кумитаи дин ҳамаш гуфтанд, ки дар Тоҷикистон ҳиҷоб мумкин нестай ба сар кардан. Плюси и ма, бародар, видео дорам дар дастам, чандинта видео, ки духтарора қапидестам. Хай, ман намедонам, ман иҷа чумо будани ҳамун шахсията ҳисоб мекунам. Семьяи ман сатр мекуна, риши ма айнопун поёнай ку, ки пеши ман меоя? Ман чиста ҳаёти худам ма чахчах мекунам. Ман 5 сол шид риш нагирифтам, риши ма басу маълум ай чанқай ку, ки меоя пеши ман? Ки? Ма ҳамаш румолу сатр мекунам. Кадом шас ай сарш кашидам намегирам, оташа мегӯм. Хоб, ин акид беҳтарин. Ки ман рӯи худам гав задам. Охи, ман надидам ҳамин кора, надидам, да адресам надидам, да пешмам надидам, ки ман выступать мекунам ба номи Алло. Ман надидам шахсиятера, ки дар пеши чашми ман сатри як каса мегира. Ман ҳамчун мусулмон, ҳамин хеле ахмақи девона ҳам бошам, бо имоном ку мустаҳкамтар айшери. Ана барои ҳамин ман Ман выступать мекунам, то куҷоера бигам, мерам. Хай, чумо будани одамоай нахо зан та биёя та пеши она шаго мегирам, қайчишапакиш мекунам. Чӣ хебила зани мара меоя, румол ша мегира? И дар киҷо ту мада туғурӣ намегира? Мадам туғурӣ намегира, Шерина. Беҳтарин. Медонӣ ки чи ба чи, медонӣ ки ман чи ба видеоро напартофтам, дар худат занг задам, Усмон? Медонӣ чи ба ма да гуфтам, ки ҳамин Усмон, гуфтан, мардай, мақсади гап мужигарӣ, яъне ки пацани правильный ай, зангш бизан, мо одам мефаҳма. Ина този гуфтеса ки ам одам аихе мекунам ку. Чандин одамо мегӯянд, ки модари мара, зани мара дар пеши ман мерасанд, ҳиҷобша мегиранд, мо одама тика тика мекунем. Коме боша набоша, чу милисаи кумитаи кор бо занонай. Дар иҷа медонӣ мушкили дар чиай, Усмон бародарҷон? Дар иҷа дар уҷа гуфтӣ, ки дар Тоҷикистон ҳамин гап нестай. Ман надидем, мисол, машаалло, ту надидӣ, бародар. Худо, худо надидам, брат. Усмон. Мебинам, ман ҳамчун мусулмон, ман чӣ хаб мекунам? Машаалло, Усмонҷон. Э, Усмонҷон, бародарҷон, гӯш ки, ман фаҳмидам, мисол, не ки ҳамин ҷа давози ман ҳамчун як мусулмон дар ту мегӯм, ки хоҳари мара дар ред қапидагиянд, бародар. Мо оз бигӯм, ки кӣ гуфтагия охи. Гӯш ки, бародар, гӯш ки, нам як чиза ман дар ту мефаҳмонам. Тоҷикистон, бародарҷон, мисол, бесоҳиб нест. Тоҷикистон давлат, давлати соҳибистиқлолай. Ҳамин президент, бародар, ҳамин советник паветник дора, соф мирғо, бародар, ҳамин корора нависондагиянд. Президент яке баромадош биромад, гӯш ки, фармон додак, бародар, дар кумитаи кор бо занон, ки духтароне ки ҳиҷоб мекунанд, онҳоро бифаҳмонен, и ай миллати мо нестай, и дигару дигарай, бародар, фаҳмидӣ? Ва барои ҳамин, бародарҷон, иё ҳами як гапае ки фармон метан, мегӯянд, шапка биёр. И бадбахто бошанд, шапкара қатъи сар мегиранд, меёранд, фаҳмидӣ? Иё бошанд, биромада редо кардесанд. Ту, мисол, бародарҷон, мегӯй, ки ман риш дорам ку. Мисол, ту, бародар, як шахсе ҳасте, ки, мисол, шӯхӣ мекунӣ, мисол, реп мехонӣ, яке ягон коро мекунӣ. Не ки бародарое ҳастанд, ки риши суннатӣ мемонанд, мусулмонӣ, мисол, ваё тақво доранд, субҳан Алло, мебаранд, ришошона мегиранд, фаҳмидӣ? И якумуш. Дуюмуш ки Охи, вая мепаран, риша мегиран, вай значит тақво надора, вай тақво надора. Вай вақте барои худаш гав зада наметавонад, ту дар куҷо вая меги тақво дора? Охи тақво яъне худотарсиро ман дар назар дорам. Одаме ки ай худо метарса, мақсад. Худотарс нашав бара чихе мара мебарам, ман мекунам, риск ман мегирам, ман худотарс будам. Не, гапи туғрӣ не ки охи ин ҳамин милисиёи тоҷик, ахай худат медонӣ ку одама мезананд, мекушанд, ба кала намегиранд. Хай гап зад, як каса киштанд ку, ума аки акай Усмон бародар, як каса задан киштанд охи барои гап заниш ку, Умар ай Ваҳдат дар ёд астай? Ура михели чумо лохупӯст набуд. Ӯ дар Санкт Петербург бародар мехонд. Не, гӯш, хоб. Ман наместум хомӯш. Э бача, ман 10, 20 сағира, 40 сағирара ман аблава кашидагӣ бировардагиам ба сухан. Ман хеле темода хаб наместум. Ман барои ҳамин мара гуфтанд, ки занг бизада Усмон. Дар гирди наво. Мисоли гап, ту дар ки ҷо мегардӣ, бародар? Ту гуфта будӣ, ки дар пеши зилёни бозор ё ки дар 33, ба фикрам, не? Ина дидӣ, мисоли гапа бугум, ту ҳама инами сағирои гирди навои ма ҳамаш ришакиянд. Уна о реп намехонанд, о блогер нестанд, брат. Унам о гаштиам инаме ришонаймада зиёд. Охи чува мода намекунанд ҳамкариле. Хоб, Усмон, як чиз, ҳамин оз агар ки ту ютуб бидрои, ман тура мегум ё ки видео мегирем, дар ҳамин инстаграми худат роид мекунем, бародар, қоил мешавӣ, ки ҳамин духтарора қапидесанд? Кумитаи кор бо занона мегӯянд, ки чӣ ба мора қапидесен. Занон мегӯянд, съёмкашон доранд, мегӯянд, фармони президентай. Дар ҳамин ҳолат метонем, ки ман ту, бародар, манам блогерам, муроҷиат кунем, ки ҳамин одаморо ба ҷазогарӣ бикашанд, дар куншон чӯб бизананд, яъне аниқтараш мешавад? Аввал фармони Аллоҳ, баъдан фармони шуд. Вай фармони Аллоҳ як хел шама мебинам, зана ган ҳамуз гав мезана, ки очай дурустура харгоя бита мекунам мани манша. Ба номи Аллоҳ, охи хай бидон, ту ҳуқуқи хита бидон, ҳуқуқи шаҳрвандита бидон. Ҳама как надай, ту гап зада битон, як хелеш гунгай, ба номи худо гунгай. Ҳамун фарз айсина фарқ намекуна, ура маҷбур пӯшондагия наметавона, гав зада наметавона, ба мегиранд онам хелиора. Хай, хоб, хоб. Дар мо мегӯянд, ки фақат Шомансура дар назар дорӣ, ки хусусан Тоҷикистона. Хай, ами гирди навои ма дар ба номи Аллоҳ, биги камерара димдими ма сир кир. Ман ба номи худо, ман бинам хеле темара, ман гав мезанам. Чуво гав? Не, беҳтарин, беҳтарин. Гав занам. Усмон, хелшамеги бурдай фалон бес мадом хани гаймо риши шайно пишпоёнайочайфамфа. Хоб, ин ҳаминҷа да як гапи дигар, бародар. Ма ҳеч кадамои хеле нест. Очам умедами. Лабай. Мегум, очам хатиам гав мезан. Не, бародар, охи дар ҷамъи факт басандае, ки хоҳари мара қабилаган, ин қадар ҳазорҳо одамое, ки ман дар нависондесам, видеое, ки ман дар дастам дорам, бародар. О. Ман сағираи хубум бо сағираи пестам да. Намефаҳмам. Ҳамин ман ба номи худо, ман ба касе душманӣ намехоҳам, касе ба иззати нафси касе расида намехоҳам. 100%. Ман корое мекунам, худам ҷавобша метам, фаҳмиди? 100%, бародар. Баъда маълима даркор нест, маълимаи ма гареми будо чайфанфа. Не ки ҳамин даркор нест. Мара агар ягон пас задани бошӣ. Не, бародар, не, барои ҳамин ман хотиррасонат кардани будам, Усмонҷон, пазани. Амура фиксировать партоева дар бораи ман сериал кунӣ, ҳамин кори хато аст. Не, ман барои ҳамин гуфтам, ки бародар, ман пеши ту, бародар, як бор гузарам. Ина ту уже мнениета гуфтӣ, дар ҳамун ҷое, ки ту биромадӣ, гапора гуфтӣ ку, бародар, ин қадар одамо ин қадар гап задагӣ буданд. Медонӣ, ки чӣ ба ин қадар ҳақорато навистанд? Чунки ҳама одамо дидагӣ буданд ё ки хонагиҳои худшон дар ҳамин ҳолат ғалтидагӣ буданд. Ва ё як мирх буданд, ба худо, шеринаб дуромадан дар комментария гав задан, отата хар гоял ном гапоера, ки мада гав задӣ, чува менда гав назадӣ, чува ту да хоҳар ҳисоб мешавад. Муслим бародари муслимай. Ту да хоҳар ҳисоб. Ту да комментарияи ман надро ҳаёвӣ наки мир. Ту бира, ту гавзам хе, гавза керта бигардам. Ура ту мирг бугу бигард. Барои да комментария чак-чак мекунанд. Э, сержант ҳаме бина мерина якелеш. Барои ки ҳуқуқи хича намедонад. Бале. Ҳуқуқи хича намедонад шери. Ака, ма дар ту як гап бугум, ака ҳазрат. Ма Усмонҷон, ма ҳуқуқи хидмат медонам, бародар. Ма хестам. Дидум, ма дидум духтара сатр шаха дидам. Охи диди паданалат, чура хай нагуфти охи. Ва унҷа виступад накардӣ. Вақте ки ҳама якгапа мешава, ҳама киту, ягон кас ягон кор карда Усмон, наметавонад. Ака бе, ака дар ту як чиза нақл мекунам, Усмон. Як чиза бе нақл мекунам. Усмон, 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 як дақиқа. Вақте ки ҳамин кумитаи кор бо занон гаштеса, қатишон милисоанд. Ӯ рӯз милисара запись кардан, съёмка, скрытый запись кардан, мегам мо мебестем, як одам съёмка кардеса буд, рафтем ура панҷ қапидемаш, 5000 сомон штрафш кардан. Ва бародаро мега ки вақте ки мо гӯш ки бародар, вақте ки мега мо мерем, мегӯем ки чӣ ба ёра чиз кардестен, милисо медаванд, меян, меган тинҷиай, тинҷиай, тинҷиай. Ҳамин биган ки нотинҷиай, мебардоран ҳамин гап зана. Меган фармони ҷаноби олияй, наузубилла. Ту бин чӣ гапҳо мезананд бесаводо. Кунем чакчак. Яхи вай, охи фармбила, охи ту фарм пеш ай ҳама фармонҳои аввалин дараҷара медонӣ ё намедонӣ? Фармони Аллоҳ, а бача, ё ку охи ё намедонанд, ё беақланд, ё ман гуфтам, я мисол овардам. Ҳамин валлоҳи қасам, гӯш ку, Усмон, фармон буброра бисёр ё ягон президент ки модаротона бояд таҷовуз карда шава ку, инам ё мехезанд, мегӯянд фармони ҷаноби олияи мақсад. Модара таҷовуз мегирӣ, оташа мегӯӣ, охи ҳами як бор омадӣ, як бор мери, ҳами қадри хита дар замин назан, тамом. Беҳтарин кор, Усмон, ма ҳами ҷавоби додагии худат 100% розиим, бародар, мешава. Ман ба амри худом, шери нар, ба касе душманӣ намехоҳам. Манам ҳамчун, бародар. Ман аввалин дараҷа бандаи Аллоҳум, айрӯи ислом. Ман аки як фокус фокус мекунам, ки ҳами кам акак тағйирои тирма мара тамошо мекунанд, тағйирои ҳами дармонда мара тамошо мекунанд. Ҳами темои ма ай ҳам дирм сар шид. Ман ба хотири ҳамо клоун мекунам хидмат, ки қакам боша, бихандам. А так хеле ма айноми ислом ма гарени баромад мекунам, шерина. 100% ман фаҳмидам. Ма видео нишон наметем. Хоб. Леки ҳама ба худаш медона, ҳама мара медонам территория. 100% фаҳмидам ва ман умедворам, ки бародари азиз Усмон, иншааллоҳ, инами одамое ки оли тамошо мекунанд гапҳои тура ва мефаҳманд, ки мисоли гап мард бояд чӣ хеле мард боша. Иншааллоҳ, ин як дарси ибрат мешава, бародар. Хеле ҳами чахчакома запись карда боши, шерина. Не. Сметана задиста. Нафаҳмидам. Мегум, ҳам чахчакои мара запись накардиста боши, ман сметана задистам, шерина. Чӣ гап задестай? Мегум, ман қаймоқ задистам, сметана задистам. Фаҳмидам. Гапои мара запись накардиста боши. Гапот запись шидагиян, бародар. Э, шери нар, наки хеле фокусо наки, ба худо, аки ман чи танта чахчах кардам, ки ту тағйираи ба савод тофтӣ, ҳамиҷа ман чахчахота гӯш дошту, ман ягон чахчах хуш намешамам. Гуфтум, сағираи ба савод ай мумкин ягон гапи хатои мара гирифта боша, ягон ҷо фиксировать карда боша, якним кило гапи дига хуш кунаву мара пас зана, ҳами дар кор нест. Боши, гапо мана парто, сағира. Кӯшиш мекунем, иншааллоҳ, родной. Э, ту сағира кӯшиш накуна, парто. Дар амони худо, Усмонҷон. Аллоҳ нигаҳбонат, Аллоҳ нигаҳбони хонавода. Омин, бародар, ай шуморам. Салому алайкум.